ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввори имрӯза мо якчанд намуди хонаҳои нав қабул кардем, ки пешниҳод шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ дорои замин, хона, мошин, квартира, ягон техника, компания бошед, агар метавонед суратош ҳамроҳи маълумотош дар имо WhatsApp экрамдор ки мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Ирӯз 12 июли соли 2024 1000 рубл дар бонк қисмати 120 сомону 50 дирам ирӯза навор астай. хонаҳои фурӯши арзон аз шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Восе, ноҳияи Данғара, ноҳияи Фархор, ноҳияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат. Хулас ҳамхел хонаҳои арзон баҳри шумо навор кардем ва дигар нуқтаҳои Тоҷикистон баҳри шумо беҳтарин навор шид. Беҳад арзон хонаҳо қабул кардем. Тамошо кунед то охир. Хулас кадом хонаи маъқул бошад, занг бизанед, рафта харидорӣ кунед. ба хотири пешрафти канали мо Савдо ТВ ҳамин наворда ҳаракат карда лайкотона бизанед бачаҳо. Дар канали мо подписатсия кунед, навора мо сар мекунем. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, бор ба бисморо ба Тоҷикистон ҳаракат мекунад. Касоне ки бор дорен, марама тестар роӣ кунен, успет када акамон ҳаракат ба Тоҷикистон калестед. Дӯстони азиз, рақамҳои WhatsApp-и ки мондагиам, рақамҳои WhatsApp-и шаҳриёрай дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. Ана зан мард синну сол умуман фарқ надора. Одами боваринокай марҳамат кунед, бинависен дар. дӯстон, мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Харандгони Болода қарор дорад. 16 сотих замин масоҳат дорад. 3 комната хона, кухни, баня, даруна дорад. дӯстон, нархша мега 130 000 сомонӣ. ана ҳамин хона дарҳол бояд савдо карда шавад. фикр мекунем ки ба нархи худаш арзанда 130 000 сом хеле хона намеояд. дӯстони азиз, ноҳияи Варзоб, ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Харандгони Болода қарор дорад. обсвет дорад. ватсапшон барои тамос гирифтан оиди ҳамин хона. рақамҳои 934 59 29 32 занг бизаненда аз ҳолу аҳволи хона хабардор шавед, рафта харидорӣ шинед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, павароти фабрикада қарор доштааст. масоҳати хона 3 сотиха, дорои 5 комната. ана ҳамин хона. обсвет дорад. 340 000 сомон нархи ҳамин хона. рақамҳои дастӣ 49 10 ахираш ёки ватсапшон 94 12. павароти фабрика, ноҳияи Рӯдакӣ, 5 ҳуҷрага, дорои 3 сотих замин, ҷойгир аст ҳамун тарафода. 4 ҳуҷраи тайёр, 1 то нотайёр. мақсад ами пага биен ами хонада мега зиндагӣ бикунен, касе ки мегирада. 340 000 сомонӣ. кухни дорад. обсвет ҳастай. масҷид, мактаб, магазин дур нест, наздикиҳо дай. маълумоти пурраи хона тавассути WhatsApp занг бизанем бачаҳо. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархорда квартира будастае. дӯстон, кӯчаи Исмат Шарифда қарор доштааст. 3 дар хона, 1 сотих масоҳат. ана нигоҳ кунед бачаҳо, мега квартира ҳай, просто дар якум этаж ки ҳастай. ба ҳамин хотир якумай деимай, хулас ами чихел бигӯям, гирдвана ами 1 сотих замин масоҳат дорад. поёнаш ами квартира дохил мешавад да. как хонаи заминӣ бора ина ки ака сексия бигӯям, ака этажкаай тагаш дар ихтиёри ҳамин комната, ҳамин дом, ҳамин комнатада қарор дорад. мақсад 260 000 сум бо нарх, яъне ки маслиҳат дорад. нархаш 260 000.
ватсапшон рақамои 900 занг бизанем бачаҳо, масъалат кара бигиринша. 1 сотих замин дорад, яки квартира, алохона, ҳоҷатхона дорад, кладовка ҳам дорад, баня дорад, об свет дорад, кухни, ванна дорад. хулас масоати ями сотихаш 1 сотих дорад, неки дар якмай деҳимаи этаж ҳамин хона худаш қарор доштааст. хулас дӯстон, ака фикри мара фаҳмида бошед, хубда. Касоне ки нафаҳмид, бо ҳамин рақамҳои ватсапи 900 занг бизанед, масъалатка бигирен. канали моро подписатсия кунед бачаҳо, адоши дастгирӣ кунед, ба хотири шумо ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзон навор кунем. ча ҳастай бачаҳое ки мақсад ба хотири хонаҳои арзон моро тамошо кезен, хиш ба ҳолтон, ҳар як навори моро хулас пайгирӣ мекунен, тамошо мекунен, ждат мекунен ки кай Саудо ТВ ягон хонаи нав мепартояд, мо тамошо кунем. моан мақсади гап фикри шуморо ба назар мегирем иншоалло. ҳамин навори мада агар ягон хонаи бахос дид наёфтен, ноумед нашен, худо хоҳад бо навори баъдина мо тамошо кунен. боз канал дигаримон бо номи Хона ТЖ дар ютуб поистен, Хона ТЖ 3600 подписчик дорем. дар рӯ ҷамъ худо хоҳад пага бо навори хонаҳо дорем. гузашта бо тамошо кунен. мақсад ма силикаша дар ҳамин таги комментария мемонам. хулас дар инҷа тамошо кунен. фикр накунед ки хача реклама кеса. ба хотири не, ба хотире ки мақсад шумо хоҳиши хонахар ҳастем, ба ҳамин хотир мефаҳмам ҳама шуморо, фикро шуморо ба назар мегирем бачаҳо азиз. хулас дар омад тамошо кунем ҷарам. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшанд ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, иш хона будасай. хоб 3 дар хона дорад, 8 сотих масоҳат дорад, об свет дорад, 135000 сомон нарх. ватсапшон рақамои 880. баняи дарона, алохона, анҷомхона дорад. 1 километр дурии разисаи духтурхона. мақсадам ка мактаб, мактаби 8, ҷамоат, балниса, магазин, ҳамин ҷо 1 километр раҳаш разинса дорад бачаҳо азиз. ҳамин хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин. 3 дар хона дорад, 8 сотих масоҳат дорад. маълумот пурра. ватсапшон 880 занг бизанем. касоне ки моро тамошо кардем, хуш ба ҳолтон. ҳамин наворо маъқули дил шумо боша, агар ба як дона лайк моро дастгирӣ кунем бачаҳо, агар ҳамин имкон боша дастгирӣ кунем, лайкҳоро занем. ҳамин навор паҳн шава, бо ранги шумо тамошобинода иншоалло бо пешниҳод мешава, навори мо хулас дар лентаи вои меброяд, иншоалло уно ҳам соҳиби хонаҳо мешавад. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Истиқлол 3 қарор доштааст. 4 дар хона, масоҳати 4 сотиха. ана ҳамин хона, ин ҳамин хона бояд савдо карда шавад бо нархи 300,000 сомонӣ. бо савдои хубам мешавад, мега соҳиби ҳамин хона. ватсапшон рақамои 907 занг бизанед. 2 подвал дорад, мактаб, магазин, масҷид наздикишта ҳастай. масъалаи ҳуҷҷатҳои хона дӯстон қайд кардан ки 100%. об светам дорад. 4 тарафи хона маҳкам, ҳамом ва кухнии дарона ҳам доштааст. маълумоти пурра бачаҳои азиз, рақамои ватсап 907 занг бизанед. як бор дига мегум, хонаи фурӯшӣ ноҳияи Данғара, тарафҳои фабрика Истиқлол 3, 4 хона, 4 сотих масоҳат, 300,000 сомонӣ. бо савдои хубам дора. ватсапшон 907 01 11 77 занг бизанед дӯстон. чизе ки дар шумо бошад барои фурӯши реклама кардан, дар ватсапи мо рӯй кунед. дар аввали навор ё ки дар охири навор ватсапҳои мо мондагиай. хулас ранги ҳамин бародаро видео навор кунед, тоза када, фасон када качесбени. худо хоҳад баъри тамошобино пешниҳоди оно мекунем, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем иншоалло.
дӯстон мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшида ҳастае ки се комната квартира дар дуюм этаж 50 метри квадратӣ ноҳияи восеъ тарафҳои поликлиникада қарор дорад. бачакӯ самҷаен тамошо кестен. агар ки тамошо кеста боше нависен ки мо мардуми восеъ, мардуми сарбаланди восеъ шуморо Саудо ТВ тамошо кардастем. ноҳияи восеъ ами духтурхона поёни шайку и тараф поликлиника ҳами тарафода хулас 175,000 сомонӣ нархш. рақамҳои WhatsApp 90 47 ахираш. ассалому алайкум мега мардуме ки квартира аз ноҳияи восеъ мехоҳен. мақсад ами квартираи мо савдо мешавад срочна беҳтарин ҳолатда қарор дорад. ремонтошам бад нестай. се хонага бо балконаш ноҳияи восеъ общежит бари поликлиника ҳаминҷа қарор дорад. маълумот пурра рақамҳои 90 47 WhatsApp-шон занг бизанед маслиҳат карда бигиред дӯстон. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ мо ҳастае ки ду комната квартира 11 этаж 45 метри квадратӣ шаҳри ваҳдат тарафҳои Файзобод чорраҳаи Файзобода қарор дорад. 165,000 сомон нарх. сохтмони тамомшидагӣ ва ремонт кардагӣ нест. без ремонт коробка ана ҳамин хел хулас савдо мешавад. 165,000 сомон. касоне ки хайрдор ҳастен 11 этажда қарор дорад. ин ҳами дом. маълумоти пурра тавассути рақамҳои 919 55 70 77 занг бизанен. аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ хулас занг бизанен. худохоҳ бо шумода скидка мекунем иншоалло. срочна шидагай бояд срочна бо нархи 165,000 савдо шавад. муомилаи хубам дорам. ҳаштум хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ бо кирпичи пухта вардоштагӣ хонара. се комната масоҳати 8 сотиха шаҳри ваҳдат деҳаи Истиқлол 200,000 сомон нарх. рақамҳои WhatsApp 89 39 8 сотих масоҳат 3 дар хона 1 калидор. хоб инами ҳолат дарвозаара ҷош мега мақсад тайёр шидагӣ ҳастай. гирди хона яъне ки бетониш рехтагӣ барои забор кардан. хонаҳо 4x8 яктай дигааш 5x4 боз 4x4 калидор 2x4 хулас хонаи калониш мега 5x8. маълумоти пурра занг бизанед. таххона падвал. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. ана бачакӯи восеъ боди ха тамошо кунен да ҳамшаҳриё тамошо кунен. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 8 сотиха ҷамоати худоё Раҷабов ана биги квартира ана хона ноҳияи восеъ ҷамоати худоё Раҷабов 165,000 сомон нарх. ина ҳавлӣ гирдаш маҳкам кардагӣ. хонаи фурӯшӣ срочна фурӯшӣ. хоб деҳаи Осмонбика. маълумоти пурра тавассути рақамҳои WhatsApp об свет дорад. ба мошинам алиши вариантҳо ҳастай. ина ҳамиқа кардан хонара далши астални мондагиша касе ки 165,000 сум мехарад худаш бо давом метад хулас зиндагӣ мекунад. ҳавли ҳавор гирдаш маҳкам хулас беҳад фасон проекти зур. маълумоти пурра WhatsApp-да занг бизанед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната масоҳати 6 сотиха ноҳияи Файзобод деҳаи Боғимирӣ 190,000 сомон нарх. WhatsApp-шон 35 45 ду хона кондитсионер дорад мега калидор душ кухни баня анҷомхона гараҷи мошин дорад. навеси 10 метра дорад. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. об ва свети доимӣ будааст. боз ҳамин хел бачаҳо қайд кардан. мо маълумотора то WhatsApp мемонем. ҳамин хонаи фурӯшӣ то WhatsApp дар рӯи экран места. далши ҳамҷа нависагаи ду хонага кондитсионер дорад душ дорад. ана ҳамин маълумотора мо дар инҷа шумода намемонем. ҳамин акаҳо рӯӣ мекунанд ба маълумотҳои пурра шумода пешниҳод мекунем дӯстон.
маълумоти хонара оид ами хона хулас маълумот пара бигирен занговат када навори мо Саудо ТВ тамом мешавад. кам беш хатогиё боша бахшиш дӯстон. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. замин мошин хона чизе боша дар WhatsApp имороӣ кунен. видео карда ёки суратҳои тоза гирифта мо дароӣ кунен. рекламаш мегирем фурӯшам мегузорем. моро бо як дуна лайк дастгирӣ кунен дӯстон. ҳатман ва ҳатман наворда лайк занен. дар канали мо подписатсия кунен. дар комментария ҳатман нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор ҳастай. хулас навори баъдина тамошо кунен. канали Хонатеҷа силкаш дар комментария бинен.